27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави хуштар ва замонавии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғро мавриди истифода қарор доданд. Иншоот дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири фароҳам овардани шароити мусоиди фаъолият барои кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ бунёд гардида, дорои шароити хуби кору хизматрасонӣ мебошад. Бинои ҳукумати шаҳри Хоруғ аз заф ошиёна иборат буда, сохтмони он аз ҷониби дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ бо сифати баланд ва бо риояи меъёрҳои сохтмонӣ анҷом дода шудааст. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки иншооти нав дорои 150 ҳуҷраи корӣ барои 300 нафар, толори маҷлис барои 400 нафар ва толори хурди маҷлисӣ мебошад. Бино инчунин бо тамоми инфрасохтор аз қабили системаи гармидиҳӣ дар фасли зимистон, таваққуфгоҳ зер истгоҳи барқӣ, китобхонаи анъанавӣ ва электронӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон таъмин буда, ҳамаи уҷраҳо тибқи стандартҳои матлуб ҷаҳозонда шудааст. Дар таххона уҷраҳои техникӣ ва амборҳо ба назар гирифта шудааст. ороиши зоҳирии иншоот бо истифода аз тахтасангҳои хоро ва мармар сурат гирифта, намои бино бо истифода аз санъати баланди меъморӣ ва ороиши миллию ҷаҳонӣ зиннат дода шудааст. барои зебу зиннати дохили бино аз кандакориҳои рӯи гаҷ, панелҳо аз навъҳои чӯбҳои қиматбаҳо ва рангҳои аълосифат истифода шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо имкониятҳои бинои нав ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, иншоотро тӯҳфаи арзандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Хоруғ дар пешорӯи 28-умин солгарди ваҳдати миллӣ ва 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон унвон намуданд. имрӯзҳо ҳамагон шоҳиди ол гардидем, ки шаҳри Хоруғ боз соҳиби як бинои нави замонавӣ гардид ва ин бинои нави мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ боз ба як гӯшаи шаҳри Хоруғ зебовӣ ва таровати дучандро зам намуд. мо ифтихормандем ва миннатдории самимии хешро ба роҳбарияти олии кишвар, ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки дар арафаи 28-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ барои мо хизматчиёни давлатӣ, кормандони давлатӣ чунин як тӯҳфаи арзишмандеро тақдим намуданд. имрӯз бинои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардида барои пешбурди кори хизматчиёни давлатӣ як шароити мусоидеро фароҳам овард. ҷавобан ба ин ғамхорӣ, ба ин дастгириҳои роҳбари давлат, президенти маҳбуби кишвар, мо кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ ваъда медиҳем, ки фаъолияти кории худамонро беҳтар ба роҳ монда барои рушду нумӯи давлат, барои ободонӣ ва созандагӣ, барои гулгулшукуфии ватани азизамон саҳми арзандаи худро хоҳем гузошт. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз бинои нав зикр карданд, ки бо истифода аз шароити фароҳамовардашуда кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ вазифа доранд, ки дар татбиқи ҳадафҳои неки ҳукумати мамлакат, таъмини зиндагии шоистаи мардум, пешбурди корҳои созандагиву ободонӣ саҳми беш аз пеш гузоранд. дар арафаи ҷашни бузурги ваҳдати миллӣ ва ташриф навбатии роҳбари давлат, пешвои муаззами миллат ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хоруғ бино барои кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ бо иштироки бевоситаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид. ин бинои нави замонавӣ, ки бо тамоми шароитҳои хуби корӣ ифтитоҳ гардида ва мин баъд тамоми кормандон кӯшиш менамоянд, ки барои ободии ватан, барои беҳтар намудани хизмат барои мардум, ки ин вазифаи аввалин дараҷа аз тарафи роҳбари давлат барои ҳар як корманди давлат, барои ҳар як хизматчии давлатӣ вазифагузорӣ карда шудааст ва мо кӯшиш менамоем, ки дар баробари ин ғамхориҳое, ки дар ҳаққи тамоми кормандони мақомот ва сокинони шаҳри Хоруғ адо намудааст, мо кӯшиш менамоем, ки
زحمت خود رو دوچند و دهچند زیاد نماییم. یادآور می‌شویم که با نظرداشت نیاز مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوروغ به بنای زمانوی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سال 2019 برای آغاز بنیاد آن سنگ اساس گذاشته بودند. بنای پیشتر مقامات شهر در کوچه شیرینشاه شاه تیمور به طلبات فعالیت کاری چندان جوابگو نبود. ما بسیار خرسند هستیم که امروز در چنین شرایط مساعد اتاق‌های کاری خیلی بر هوا فعالیت می‌نماییم. ما از نام تمام نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوروغ اظهار منتداری صمیمانه خویش را به رهبر دولتمان می‌رسانیم. بگذار در کشور عزیزمان تاجیکستان همه وقت صلح و وحدت حکم فرما باشد. قامت افراختن بنای نو زمانوی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوروغ در یکی از کوچه‌های مرکزی و ماموری ولایت مختار کوهستان بدخشان به آرایش بیشتر شهر خوروغ مساعدت کرده است.